ҳамасола санаи 1 сентябр дар саросари Тоҷикистон рӯзи дониш ҳамчун санаи гиромидошти илму маърифат ҷашн гирифта мешавад, ки ин гувоҳи равшани таваҷҷӯҳи доимӣ ва эҳтироми хосаи ҳукумати мамлакат ба аҳли илму маориф мебошад. санаи 1 сентябри соли равон дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 72-и ҷамоати деҳоти Саразм рӯзи дониш бо иштироки васеъи хонандагону омӯзгорон таҷлил карда шуд. муовини раиси вилояти Суғд Даврон Зоҳидзода паёми табрикии раиси вилояти Суғдро ба муносибати рӯзи дониш ироа намуда қайд кард, ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд. маориф асоси рушду тараққиёти ҳар як давлату миллат мебошад, зеро рушду нумӯи ҷомеа, таъмини амнияти ҷомеаву давлат ва ноил шудан ба сатҳи ҷаҳонии иқтисод, татбиқи дастовардҳои техника ва технологияи муосир бевосита ба рушди соҳаи маориф, ташкили раванди бонизом ва босифати таълиму тарбияи хонандагону донишҷӯён хулоса ба сатҳи саводи миллат вобаста мебошад. дар заминаи ибтикороти самарабахши ҳукумати мамлакат дар вилоят ҷиҳати баланд бардоштани сатҳи таълиму тарбия ва рушди маорифи миллӣ таваҷҷӯҳи хоса равона карда шудааст. маҳз дастгирии донишҷӯёну хонандагон ва омӯзгорони онҳо аст, ки сол аз сол теъдоди ғолибони озмуну олимпиадаҳо рӯй ба афзоиш ниҳода, хонандагон, донишҷӯён, омӯзгорони пешқадаму навовари мо дар озмунҳои сатҳи ҷумҳурӣ ва байналмилалӣ мақомҳои арзандаро ишғол менамоянд. ҳамчунин муовини раиси шаҳри Панҷакент Парвина Нақибӣ сухан намуда аҳли кормандони соҳаи маорифро аз номи раиси шаҳри Панҷакент бахшида ба оғози соли нави таҳсил шодбош намуда қайд кард, ки илму дониш дар миёни мардуми мо аз қадим мақоми хоса дошт ва мардуми бофазлу ҳунари тоҷик ба ин манбаи маърифат ҳамеша арҷ мегузоштанд. рушди соҳаи маориф ва илми кишвар чун омили муҳими пешрафти ҳар давлату миллат дар маркази таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҳамеша таҳти ин сиёсати маорифпарваронаи сарвари давлатамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳидояту роҳнамоиҳои раиси вилояти Суғд амал намуда баҳри пешбурди соҳаи маориф, бунёди муассисаҳои таълимии нав, таъмиру таҷдиди мактабҳо ва фароҳам овардани шароити мусоид барои фаъолияти босамари омӯзгорон ва таълими хонандагон саъю талош мекунад. дар фарҷоми паёми табрикотӣ таъкид гардид: бо итминони комил изҳор мекунем, ки шумо омӯзгорони муҳтарам ба санаҳои мубораки таърихи миллатамон, яъне 32-солагии истиқлоли давлатӣ ва ҷашни 35-умии солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, корҳои бунёдкориву созандагӣ, сабзу хуррамгардониро дар муассисаҳои таълимӣ беш аз пеш анҷом дода, сатҳу сифати таълимро боз ҳам баланд мебардоред. бо садо додани занги аввал соли нави таҳсил бо дарси сулҳ дар ҳамаи муассисаҳои таълимии кишвар оғоз гардид. намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент бо рафти таълим дар муассисаи мазкур шинос гардиданд. санаи 1 сентябри соли равон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар муассисаи таълимии ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон суханронӣ намуда аҳли илму маориф, устодону омӯзгорон, донишҷӯёну хонандагонро бо оғози соли нави таҳсили 2023-2024 табрик намуданд. рафти суханронии пешвои муаззами миллатро намояндагони мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ва устодону хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 72-и ҷамоати деҳоти Саразм мустақиман аз шабакаҳои телевизионӣ тамошо карданд.